Аҳли фарҳангу адабиёт ва сиёсат дар ин маҳфил ба хотири таҷлил аз 80-солагии донишманд ва дипломати тоҷик Абдунаби Сатторзода ҷамъ омаданд. Сатторзода узви пешини Комиссиони оштии миллӣ ва муовини собиқи вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон буд. Номи ин донишманд замоне вирди забонҳо шуд, ки се даҳсола пеш ба сиёсат даст зад. Аммо худи ӯ мегӯяд, ҳанӯз аз солҳои 60-уми асри гузашта вориди саҳнаи сиёсӣ шуда буд. Мо ки дар соҳаи адабиёт кор мекунем, касое ки дар соҳаи адабиёт, дар заминаи адабиёт, ҳунар, фарҳанг кор мекунанд, онҳо аз сиёсат дур рафта наметавонанд, чаро ки адабиёт, ҳунар як шакли ифодаи бозтоби бадиии сиёсати замон аст. Абдунаби Сатторзода аз муассисони Ҳизби Демократи Тоҷикистон буд ва мегӯяд, ормонҳои миллӣ ӯро ба муборизаҳои сиёсӣ водор кард. Мо дар он вақт ормонгаро будем, яъне чӣ мегӯям, романтика доштем, як чизҳои ғайривоқеӣ, ғайриреалӣ. Зиндагӣ дигар асту ормонҳо дигар аст, инҳоро ба назар нагирифтем. Мутаассифона, он ҳодисаҳое ки дар солҳои 90-ум дар Тоҷикистон гузашт, натиҷаи ҳамин ормонгароиҳо ва сиёсати рӯзу сиёсати замонро ба тамомӣ дарк накардани он намояндагоҳои қувваҳои сиёсии он вақта буд, ки мутаассифона ба фоҷиа анҷом ёфт. Бинобар ин, вақте ки ин шаклро гирифт, ман аз ҷумла кӯшиш кардам, ки коре кунем, ки дар Тоҷикистон сулҳ биёд, оштии миллӣ шавад. Баъд аз имзои созишномаи сулҳ миёни ҳукумат ва нерӯҳои мухолифин, Сатторзода аз ҳисоби квотаи 30-дарсадие, ки дар ҳукумат барои ҷониби муқобил ҷудо шуда буд, ба вазифаи муовини вазири корҳои хориҷӣ таъин гардид. Ӯ аз камтарин намояндагони он гурӯҳ аст, ки то ҳол тавонистааст дар назди ҳукумат ба истилоҳ одами худӣ боқӣ монад. Мутаассифона, бисёр аксарияти кулли намояндаҳои оппозитсиони собиқ касои тасодуфӣ буданд, касои тасодуфӣ буданд, ҳирфаӣ набуданд, касбӣ набуданд ва албатта табиист, ки онҳо наметавонистанд, ки он вазифаи ӯҳдаҳое, ки ба зиммаашон гузошта шудааст, иҷро кунанд. Аммо дар байнашон, такрор мекунам, ки касои муваффақам буданд, мисли Худойберди Холиқназаров. Маҳз донишу фаросати баланди инсонӣ ва хираду таҳаммулаш боиси он шуд, ки дар муқоиса аз бисёр ҳамтоёнаш тавонист, ки дар ҳоли ҳозир низ худро мутобиқ кунад, фаъолияташро идома диҳад ва аз баъзе амалҳои ношоиста, ки эҳтимолияти боиси нигаронӣ шудани мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ буд, худдорӣ кард ва дар натиҷа имрӯз низ бо муваффақият корҳои илми тадқиқотии худро идома медиҳад. Ҳамчун олим ва адиб низ Абдунаби Сатторзода миёни ҳалқаҳои илмиву адабӣ аз эҳтироми хоса бархурдор аст. Донишмандони тоҷик, аз ҷумла шогирдонаш, аз ӯ ба унвони як марде бо чанд ҳунар ном мебаранд, ки дар ҳар самт муваффақ шудааст. Ва воқеан дар навиштаҳои сиёсиашон низ монанди навиштаҳои адабиашон хеле мӯҷазу ихчамгӯ ҳастанд, хулосаи суханро мегӯянд. Воқеан, агар шумо мақолаи сиёсии устодро хонед, вобаста ба орои адабиам ҳаст, лутфи сухан доранд. Ва чизе аз ҳама фарқкунандаи навиштаҳои устод ҳамин аст, ки он кас хулосагӯ ҳастанд, суханро ба дарозо намекашанд, яъне хулосаи суханро мегӯянд. Хонанда дар мутолиаи асарҳои устод хастагӣ эҷод намекунад, эҳсос намекунад ва бо шавқ мехонад. Абдунаби Сатторзода мегӯяд, аз роҳи тай кардааш дар зиндагӣ розӣ аст ва агар асари нав ҳам ба дунё меомад, бо ҳамин роҳ мерафт, роҳе ки ӯро дар ҷабҳаҳои гуногун қарор дод, ва таъкид мекунад, ки дар ҳар ҷабҳа барои амалисозии ормонҳои миллӣ муваффақ будааст. Ман дар назди ҷомеа, дар назди замона, дар назди миллати худ, ватани худ ман худа қарздор ҳисоб намекунам. Шояд гапи калон бошад, вале ба хотири он чи ҳар коре ки кардам, ба хотири ҳамин ватан, ба хотири ҳамин миллат, ба хотири ҳамин ҷомеа, ба хотири ҳамин замону ҳамин давр буд.